дар майдони марказии шаҳри Ҳисор марҳилаи муқаддамотии ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон дар мавсими 2023 оғоз гардид. Дирӯз дастаҳои шомили гурӯҳи А бозиҳои аввали худро доир намуданд. Дар бозии аввали марҳилаи гурӯҳӣ дар гурӯҳи А дастаҳои Равшани шаҳри Кӯлоб ва Кӯктоши ноҳияи Рӯдаки андари майдони рақобат шуданд. Дар ин рақобат футболбозони шаҳри Кӯлоб бо ҳисоби 3-0 дастболо шуданд. Сараввал дар дақиқаи 15-уми нерӯсанҷӣ Тоир Маладустов ба задани гол даст ёфт ва тимашро ба пеш баровард. Дар дақиқаи 65-уми қисми дуюм Тоир Маладустов голи дуюми худро вориди дарвозаи Кӯктош намуд ва ҳисобро 2-0 кард. Бо гузораи 4 дақиқа аз голи дуюми Тоир Маладустов Муҳаммад Шарифи Саидхоҷа ба бозӣ нуқта гузошт. Бо ҳамин тартиб рақобати дастаҳои Равшани шаҳри Кӯлоб ва Кӯктоши ноҳияи Рӯдакӣ дар доираи бозиҳои марҳилаи муқаддамотии ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон дар минтақаи Душанбе бо ҳисоби 3-0 ба анҷом расид ва дастаи Равшан пирӯзии аввали худро истиқбол кард. дар бозии дигари гурӯҳи А дастаҳои Регар Тадази шаҳри Турсунзода ва ҳайати ҷавонони дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе андари майдони рақобат шуданд. Дар ин рақобат футболбозони шаҳри Турсунзода бо ҳисоби калони 6-0 зафар ёфтанд. Дар бозии мазкур аз ҳайати дастаи ғолиб якбора ду футболбоз Шӯҳрат Элмуродов ва Абдухалил Боронов ба задани дуголӣ даст ёфтанд ва ба номҳои хеш дублро сабт карданд. Инчунин Нуриддин Ҳамроқулов ва Аминҷон Эргашев муаллифи як голе шуданд. бо ҳамин тартиб рақобати дастаҳо бо ҳисоби калони 6-0 ба анҷом расид. Лозим ба ёдоварист ки ба гурӯҳи Б марҳилаи муқаддамотии ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон 2023 дар минтақаи Душанбе дастаҳои клуби марказии варзиш Артиш, Шодмон, Душанбе ва Барқчӣ шомил мебошанд. Бозиҳои марҳилаи гурӯҳӣ то 2 феврал идома хоҳанд кард.